дар пойтахти кишвар мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ миёни ҷавонон ва калонсолон оғоз гардид. маросими ифтитоҳи чорабинӣ дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андоз сурат гирифта, иштироки 32 даста аз тамоми минтақаҳои кишвар ба қайд гирифта шуд. шарҳи бештар дар гузориш. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон таи солҳои охир ба рушди ин риштаи варзиш аҳамияти ҷиддӣ дода, чорабиниҳои дохилии кишварро дар сатҳи хеле баланд доир менамояд. Дар ин замина бо ташаббуси роҳбарияти Таҷмаф дар шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ мусобиқаи кушоди шаҳрӣ миёни ҷавонон ва калонсолон роҳандозӣ гардид. Дар маросими ифтитоҳии мусобиқаи мазкур намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии мамлакат ва дигар меҳмонон иштирок намуда вобаста ба рушди варзиш дар кишвар ба хусус санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ суханронӣ намуданд. Ба иттилои масъулин бори аввал аст ки дар мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе варзишгарон аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳузур пайдо карданд. Федератсияи Таҷмаф кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки ҳамаи он талаботҳое ки дар чемпионатҳо мусобиқаҳои ҷаҳонӣ аст мо дар ин мусобиқа ҷорӣ намоем. Чӣ тавре мебинед ҳамаи сару либос, ҳамаи қонунгузорӣ, штаби судяҳо ҳама ба талаботи ҷаҳонӣ мутобиқ карда шудааст. Баъд аз анҷоми чемпионати мазкур мо ният дорем ки беҳтаринҳоро муайян карда ва дар чемпионати Осиё ки дар пеш баргузор мегардад бурда варзишгарони тоҷикро бо ҳама шароит таъмин намуда то ин ки иштирок намоянд ва парчами ватанамонро баланд бардоранд. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар федератсияҳои миллии кишвар аз ҷумла Федератсияи футбол, ҷудо, теннис, куштини миллӣ ва самбо беҳтарин ниҳоди варзишии соли 2021 эътироф гардид. Ёдовар мешавем ки варзишгарони Федератсияи Таҷмаф дар чемпионати ҷаҳонии Абу-Даби 2021 иштирок намуда соҳиби 7 медаль, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ гардиданд. мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи андоз давоми 3 рӯз идома мекунад ва аз натиҷаи ҳунарнамоии иштирокчиён дар нашрҳои баъдӣ иттилоъ медиҳем.